салом дӯстони азиз, боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сеҳату саломат ҳастен. Влоги имрӯзамонро оғоз менамоем. Чуноне ки шумо дида истодаен, имрӯз влоги мо аз сартарофшхона сар шуд. хостем мои Фотимаҷонро камтар паст кунем, лекин натонистем паст карда. Фотимахон зид баромадан, ҳаракат кардем ки паст кунем, лекин нашуд. Анакнун ҳозир тарафи хона меравем қати модарам. баъд насиб карда бошад, пас аз обед мехобонем, камтар дамшона гиранд, мумкин кати розӣ шаванд, амхалӣ баъд мебиёем инҷа бошад. ҳама медонанд ки ошхонаи Акрами Исфара бениҳоят ошхонаи беҳтарин. Хостем ки барои обед ягон чӣ гирем, чунки мо аллакай дер кардем барои обед тайёр кардан. Мерем обедмона мекунем, боз корҳои дигарро идома медиҳем. Омадимо? Авай, можно паст кунем, можно паст карна шуд. Твоя они ҳамсоя ба. Фатима, биё. Биё. Ма. Биё. Фатима, ана зардина. Моша паст накара гитом демина. Ние могут бо, ние гои ёдит. инҷа бошад бозор, пеши апам омадам ва ён хеле чизои детски мефурӯшанд, яъне пойафзолои детски барои кӯдакон. Фикр мекунам ки то размери 36 бошад, 35 бошад. Амхалӣ омадам камтар хай пешон гуфтам суҳбат кардаму гуфтам камтарам сёмка кунам. хоҳишмандо бошанд, агар кати метавонен омода харидорӣ кунем бо нархҳои арзон, метавонен дастрас кунем. ин бошад дар пеши магазини Тоҷи Зарри. амхалӣ туғри Сафинаям қоим мешавад. ҳама ба фикрам кати ин тарафҳоя бениҳоят нағз медонанд.
инҷа дар омадем ошхонаи тоҷи зарин мегӯн ҳакба падбалба софарӣ шумтиям аз ҳамин лаҳзаям хеле софарӣ ма якум бор дар омадам инҷа камтарак хӯрока гирифтему салат гирифтем ҳамроҳ якҷоя шиштем суҳбат карда қатъиёру дӯстон инҷа хона омада будем фотимахона нигоҳ кардашам ай хоб хеста болои диваба худ ба худ бозӣ кардаш ян гуфтам аз ин лаҳзаям гирем чӣ кор мекунад кӯдак ҳеҷ ки нест хонаба бедор шудака ай ҷогаи худшон баромада ҷогаи калонба фуромада инҷа бозӣ карда шистен Hadi. Festas. Отрезаем правильно. Шапкатона кушидя бо? Шапкатона. Шапкатона кушид. Шапкатона кушидим. Мошона гиттим ин тенкер фасон кара. Мейт писара ковбоя. Шарм дошта. Ха. Хаузе. Ха. Ха. Хакер киной бент. Шапка бен, шапка. Шапку пошире ина. дӯстони азиз дар ҳамин ҷо видеоро ба охир мерасонам то влогҳои оянда бениҳоят хурсандам ки шумо моро дастгирӣ карда истодаен чунки видеоҳои мо дер мебарояд шумо интернети тоҷикистонро хеле хуб медонен ҳам фарзандо ки аз россия омаданд камтар маззашон нест қатъиями кӯдакҳо овора аз ҳамин сабаб видеоҳо дер баромада истоданд видеоҳои ҳамаро тамошо карда наметавонам хай пешакӣ мегӯям ҳаракат мекунам барои тамошо кардан шумо худтон медонед ки интернети тоҷикистон бениҳоят суст аст аз ҳамин сабаб наметавонам ҳамаи видеоҳои ҳамаро тамошо кунам аз ҳамин сабаб аз ҳамаи шумо миннатдорам ки камтар ҳам бошад моро дастгирӣ кунед хай насиб шуду агар ки россия рафтем боз иншоаллоҳ видеоҳои шуморо тамошо мекунам ба ҳар яки шумо боз ҷавоб мегардонам хайр то влогҳои оянда